ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. ҳафтаи сипарӣ гардид ва мо таҳиягарони барнома боз бо шумо вохӯрдем. Аз ин бениҳоят хурсанд ҳастем. Бинандагони гиромӣ, як гурӯҳ мухлисон бо мо дар тамос шуданд ва гуфтанд ки дар барнома бештар тарзи тайёр кардани ширинивориҳо ва кулчақандҳоро нишон диҳем. Бо ҳамин мақсад мо имрӯз ба студияи Кошона яке аз иштирокчии хеле фаъоли ин барнома, кадбонӯи хеле хушсалиқа, кадбонӯи хеле ҳунарманд Шаҳноза Бонуро таклиф кардем, то ин ки ин хоҳиши шуморо иҷро кунанд. Шаҳноза ҷон, мана дар аввали барнома шумо фаҳмидед ки барномаи имрӯзаи мо мувофиқи хоҳишу дархости бинандаҳо таҳия ва пешкаш карда мешавад. дар воқеъ гуфтанӣ ҳастам ки бинандагони гиромӣ беш аз 15 сол мешавад ки Шаҳноза Бону бо мо ҳамкорӣ доранд ва мо хеле миннатдор ҳастем ки хоҳиши моро рад накарда имрӯз ба барнома омадед ва бигӯед ки хотири мухлисони моро бо кадом намуди шириниворӣ шод кардани ҳастед. имрӯз барои мухлисони барномаи Кошона мехостам торти бахмали сурх тайёр кунам. ана дидед бинандагони гиромӣ, ҳар дафъае ки Шаҳноза Бону дар барномаи мо иштирок мекунанд, ҳатман кӯшиш мекунанд ки бо намудҳои нав ба нави ширинивори тортҳо хотири шуморо шод кунанд. барои ҳамин ҳам барномаи имрӯзаи моро ҳамаи шумо онҳое ки хоҳиши тайёр кардани ширинивориҳоро доштанд ва бо мо дар тамос буданд, барномаи моро бо диққат тамошо кунед. хайр, барномаро сар мекунем. аз чӣ сар мекунем? барои тайёр кардани торти бахмали сурх, чун ҳар вақта пеш аз оғози кор мехостам аввал маҳсулотҳое ки ба ин торт дар кор аст номбар кунам. 300 грамм орд, 250 грамм шакар, 280 грамм кефир, 2 дона тухм, 200 грамм равған, 1 қошуқча сода, разрехлитель, ванилин, какао ва ранг барои сурх кардан лозим аст. хеле хуб. инҷо ман мебинам ки боз равған, ин барои чӣ? ин барои кремаш. 200 грамм равғани маска, қаймоқ 200 грамм, як қутии шири қиём карда шуда ва 100 грамм шакар лозим аст. аз чӣ сар мекунем? аввал мо ордро ба зарф меандозем. ордро ҳамаашро яку як бора меандозем? 300 грамм ордро якҷоя ба зарф меандозем. баъдан 2 қошуқча какао меандозем. баъд аз какао маводи ковокунанда разрехлитель ба мо лозим аст. 10 грамм разрехлитель ҳамроҳ мекунем. яъне ҳамаашро ба фикр инҷо худаш 10 грамм. 10 грамм аст, бале. боз аз рӯи дид каме намак мепошем. намакро ҳам истифода мебарем? бале, ман кӯшиш мекунам ки зиёдтар намак истифода барам, барои он ки маззаи таъми ширинивории мо дигар мешавад, хубтар мешавад. барои ҳамин ҳам вақте ки шумо ширинивори тайёр мекунед, дар ҳақиқат таъмаш дигар аст. ин аз он ки шумо инҷо намакро истифода мебаред. бинандагони гиромӣ, шояд баъзе аз шумо намедонистед ки дар вақти пухтани ширинивори намакро истифода мебаред. ман ҳам вақте ки дар хона мепухтам, ҳаст баъзе ширинивориҳое ки масалан камакак намакро истифода мебарад, валекин на ҳама вақт хеле ки шумо мегӯед. Шаҳноза ҷон, ман кӯшиш мекунам зиёдтар намак истифода барам. инам барои шумо як маслиҳати Шаҳноза Бону. дар вақти пухтани ширинивориҳо ҳатман шумо бояд намакро истифода баред. камакак? камакак, бале. акнун маводи хушбӯйкунанда ванилин ҳамроҳ мекунем. пурра омехта мекунем. пурра омехта мекунем, бале. мебинед тарзи тайёр кардани хамирашам аз дигар ширинивориҳо фарқ мекунад. бале. дидем ки пурра омехта шуд. анакнун кефирро истифода мебарем? бале. инро не инро дар як тараф мемонем. кефирро ба коса меандозем. дидед тарзи тайёр кардан тамоман дигар. бале. ба даруни кефир як қошуқча сода ҳамроҳ карда омехта мекунем. мо инҷо ҳам маводи ковоккунандаро истифода бурдем. бале, ҳам кефирро. азбас ки номаш красный бархат аст, ин бояд хамири мо, яъне корж бояд ковок бошад. бале. кефирро мемонем то тайёр кардани тухм ва шакар. аҷоиб. Шаҳноза ҷон, ордро бо
какао маводи ковакунанда тайёр карда як тараф гузоштем. Кефирро бо сода омехта карда як тараф гузоштем. Боз чикор мекунем? акнун тухмро бо шакар лат мезанем ва ҳамаи ин кефир ва орд ҳамро якҷоя мекунем. ин ҷузъиётҳое ки масалан он чизе ки шумо тайёр мекунед, он ширинивори, он торте ки шумо тайёр мекунед, шумо медонед дар вақти тухмро истифода бурдан, пеш аз истифода бурдан мо бояд тухмро шӯед. албатта. ва тухмро чӣ гуна бояд гузоштан лозим аст. Маънам бо нӯги тезаш бояд мо ба яхдон гузорем ки бале. барои ҳамин ҳам инам як маслиҳат барои онҳое ки шояд шумо намедонед, баъзе аз шумо кадбонҳо шояд надонед ки тухмро чӣ гуна дар яхдон гузоштан лозим аст. тухмро ҳатман бо нӯги тезаш гузоштан лозим аст ва ҳеҷ гоҳ шуста гузоштан мумкин набудааст дар дар яхдон, бале, чунки тез вайрон мешудааст. пеш аз истифода бурдан ҳатман онро бояд шӯед. агар хоҳед ки ширинии омоданамудаатон тагаш начаспад, баъди пухтанаш лаълии кафдонро дар болои сачоқи тар гузоред. акнун ба ин шакар ҳамроҳ карда бо миксер лат мезанем. акнун лат медиҳем, бале. то он даме ки шакараш об шавад ё не? то каме сафед шудан аст. то ранг аз иваз шудан аст, бале. бале. манак рангаш иваз шуд, бале. мана дидем ки рангаш дигар шуд. акнун мо метавонем ба ин, бале, анакун омехта мекунем. танҳо баъд аз лат додани тухм ва шакар мо ордро ҳамроҳ мекунем. инро ҳам пурра лат мезанем? не, акнун ба ин равғанро ҳамроҳ мекунем. инҷо равғани растани? бале, равғани растаниро ҳамроҳ мекунем. чанд грамм инҷо? 200 грамм. ва кефире ки мо бо сода омехта бале, кардем, пешакӣ омехта кардем, онро ҳам ҳамроҳ мекунем. анакнун пурра омехта мекунем бо миксер. ро кунем то ин ки рангаш сурх шавад. чанд қадар рангашро истифода мебинем аз рӯи дид бояд ки хамирамон сурх шавад. бале, ки мо гуфтем ки охи бахмали сурх бояд суб сурх шавад. акай рангаш тағйир ёфт. шаҳноза ҷон, рангаш пурра тағйир ёфт. аз инам сурхтар мекунем? Не, бас аст. бояд ҳамин хел бошад рангаша? ана тайёр шуд. акнун мемонем ки 10 дақиқа хамир истад. то дам гирифтани хамир мо бояд тафтонро гиронем? бале, тафтонро бояд гиронем. то чанд дараҷа? то 170-200 дараҷа. анакнун мо бояд аз рӯи дид хамирро ба 3 қисм тақсим кунем. як қисмашро ба қолаби махсус мерезем. яъне 3 бор 3 кож мепазем. мепазем. мо инро ба 3 зарф баробар тақсим мекунем. баъд мепазем. бале. шумо аллакай аз рӯи дид медонед, шаҳноза ҷон. ман ҳамин тарзи тайёр кардани чунин тортро аз куҷо омӯхтед? ҳар дафъа ман мепурсаму инро ба фикрам худатон ихтироъ кардед. бале. ман медонам ки модаратон бениҳоят кадбонои хуб ҳастанд. устоди аввалини шумо худи модаратам ҳастанд. бале. ва ҳар як ки инро алоҳида мо мепазем ки шаклан яхел шавад. бале. офарин. мана дидед баробар шудана? на каму на зиёд, ҳар сеяш баробар аст. яктояшро ба қолаб мерезем. баъд ба ҳама тарафаш баробар тақсим мекунем бале. ки ҳама тарафаш як хел бояд паза.
накун ба ҳама тарафаш баробар тақсим мекунем. бале. дар вақти пухтан як хел бояд бошад. Бояд як хел бошад. На пасту, на баланд. Бале. Анамин баробар тақсим кунем, аз ҳамин вобастагӣ калон дорад. Вобастагӣ калон дорад, бале, барои он ки бояд корш як хел бошад. На пасту, на. баъзе вақте ки мо мепазем, як тарафаш баланд мешавад, як тарафаш паст мешавад. Барои ҳамин бояд мо дуруст тақсим. Бале, барои ҳамин асосаш ҳамин ки баробар мо бояд ҳама тарафа михел тақсим кунем баробар. Ана акнун чихеле ки мебинед баробар тақсим кардем, метавонем акнун дар тафтун пазем. мо пешакӣ тафтунро то 200 дараҷа гарм кардем. Марҳамат. дар тӯли чанд дақиқа тайёр мешавад? Дар тӯли 15 дақиқа тайёр мешавад. ба фикрам ки тайёр шуд, боз дута коржи дигарро ба ҳамин тарз мепазем. баъзе кадбонҳо бо чӯбча мефаҳмам, пухтагиё не мумкин е да? Бале, будаст метавонем фаҳмем, ана агар ки гашта боло бурод, яъне элака тайёр аст. акнун то хунук шуданаш мо бояд крем тайёр кунем. барои тайёр кардани креми якум ба мо қаймоқ ва шакар лозим аст. аввал қаймоқро мегирем. бале, қаймоқ ва шакарро якҷоя карда бо миксер лат мезанем. шакар чанд қадар? ин бисёр кам аст инҷо. 100 грамм шакар барои 200 грамм қаймоқ кофист. бале. акнун мо бо миксер лат мезанем. креми якум тайёр шуд. мо ду намуд крем тайёр мекунем. бале, ба креми дуюм ба мо равғани маска ва шири қиём карда шуда лозим аст. қаймоқро аллакай бо шакар лат задем. бале. дуюмаш бошад бо равған ва шири қиём карда шуда. мо бояд кам шири қиём карда шударо ҳамроҳ кунем. якбора мумкин е? Не, якбора мумкин. ин крем тайёр шуд. барои хуштаму сабукхур шуданаш бояд мо креми қаймоқинро ба креми равғанин ҳамроҳ кунем. якбора ҳамаша хӯрад? кам. бале. мана крем тайёр шуд. акнун мо ба ору додани торт шурӯъ мекунем. ба халтачаи махсуси ватагин мо кремро меандозем. ба қабатои ҳар якаш крем мемолем. бале. монанди гул бале. тарзи тайёр кардани чунин тортро бори нахуст мебинам ва ҳатман кӯшиш мекунам ки ман ҳам дар хона тайёр кунам. барои ҳаминам бештари мухлисон хостанд ки тарзи тайёр кардани намудҳои гуногуни ҳамин ширинивориву тортҳоро бо воситаи барномаи мо омӯзам. акнун қабати дуюмашро мемонем. аллакай намудаш базеб шуд. шаҳнозаҷон, аллакай намудаш як бисёр базеб шуд. агар хоҳед ки панир зуд вайрон нашавад, дар зарфе ки онро нигоҳ медоред, як дона қанди сафед монед. мо гирди тортро бо крем оро намедиҳем. не, ин торти шода. анамун ороишаш худаш бас аст. анамун шаклаша бинед бисёр аҷоиб зебо. як намудаш ғайри чашм дошт. масалан ман фикр мекардам ки шумо тамоман дигар хел кремро мо одат кардагем ки тамоми тарафашро бо крем бале оро медиҳем. қабати сеюмашро низ бо ҳамин тарз оро медиҳем. бениҳоят торти зебо. офарин. мана тайёр аст.
саломат бошед шаҳноза боно. ман боварии комил дорам ки тамоми мухлисон имрӯз барномаро бо шавқу завқ тамошо карданд, чунки чунин торт бори нахуст дар барнома буд ва ҳар дафъае ки шумо дар барнома иштирок мекунед, бовар кунед тамоми мухлисон то ҳатто мо таҳиягарони барнома бисёр истироҳат мекунем ва бо шавқу завқ тамошо мекунем. ҳатман мо кӯшиш мекунем ки шаҳноза боно боз бо шумо вохӯрем. ҳаминҷо ба барномаи имшаба хотима мебахшем. ба ҳамаи шумо сарбаландӣ ва хонаободӣ таманно дорем. ҳафтаи оянда дар ана ҳамин вақту соат мо таҳиягарони барнома шуморо интизор ҳастем. хуш бошед.